27 март таҳти раёсати Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат, Раиси Ҳукумати кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон Маҷлиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. Нахуст дар бораи саривақт омода намудани соҳаҳои иқтисодиёт ва иҷтимоиёти ҷумҳурӣ барои фаъолияти мунтазам ва самарабахш дар давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2025-2026 вазири рушди иқтисод ва савдо Завқи Завқизода гузориш дод. Таъкид гардид, ки мақсади таҳияи лоиҳа муайян намудани супоришу тадбирҳо вобаста ба ҳалли масъалаҳои омодагии соҳаҳои иқтисодиёт ва иҷтимоиёти ҷумҳурӣ ба мавсими тирамоҳу зимистони солҳои 2025-2026 мебошад. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон супориш доданд, ки барои амалисозии ин ҳадаф нақшаи чорабиниҳо тасдиқ ва ситоди ҷумҳуриявӣ аз ҳисоби роҳбарони аввали вазорату идораҳо барои фаъолияти мунтазам таъсис дода шавад. Дастур дода шуд, ки вазорату идораҳо ва мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ оид ба рафти иҷрои нақшаи чорабиниҳо дар муҳлатҳои муқарраршуда маълумот пешниҳод намоянд. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз истифодаи ғайрисамараноки нерӯи барқ ва талафоти аз меъёр зиёди он дар мавсими тирамоҳу зимистони солҳои 2024-2025 изҳори нигаронӣ карда, барои бартараф намудани камбудиҳои ҷиддии мавҷуда ва пешгирии чунин ҳолатҳо ба масъулин супоришҳои мушаххас доданд. Таъкид гардид, ки барои истифодаи ғайриқонунии нерӯи барқ ва напардохтани маблағи он ҳатто ҷавобгарии ҷиноятӣ муайян карда шавад. Сипас лоиҳаҳои як қатор қонунҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон, аз ҷумла дар бораи ворид намудани илова ба Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон, оид ба ворид намудани тағйир ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи бехатарии саноатии объектҳои истеҳсолии хатарнок ва оид ба ворид намудани тағйиру илова ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи дору, молҳои тиббӣ ва фаъолияти фармасевтӣ маъқул дониста шуда, барои баррасӣ ба Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ирсол гардид. Дар Маҷлиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон барномаи миёнамуҳлати рушди мақомоти гумруки Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2025-2029 ва барномаи солимгардонӣ, барқарорсозӣ ва ҳамгироии маҳбусони барои содир намудани ҷиноятҳои дорои хусусияти экстремистию террористӣ, иштирок дар задухӯрдҳои мусаллаҳона ва низоъҳои ҳарбии ҳудуди кишварҳои хориҷӣ маҳкум шуда барои солҳои 2025-2029 баррасӣ шуда, қарорҳои дахлдор қабул карда шуд. Оид ба заминҳои мавҷуда, тақсимоти онҳо аз рӯи гурӯҳҳо, намудҳо ва истифодабарандагони замини ҷумҳурӣ ба ҳолати 1 январи соли 2025 гузориши шахсони масъул шунида шуд. Дар фароварди кори маҷлис Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба иҷрои ҳатмӣ, саривақтӣ ва бо сифати супоришҳои Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба вазорату идораҳо, ташкилоту муассисаҳо ва мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ дастуру супоришҳои мушаххас доданд. Супоришҳо ҳамчунин оид ба ташкили саривақтӣ ва бо сифати кишту кори баҳорӣ, махсусан пахта ва картошка, иҷрои супоришҳои Паёми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси Олӣ, вусъати сабзкорӣ ва созандагӣ дар иншооти ҷашнии 35-солагии истиқлоли давлатӣ, бахусус бунёди муассисаҳои таълимӣ ва томактабӣ дода шуд.